салом тамошобинони азиз. нашри навбатии барномаи ҳафтаи варзиш манзури шумост ва мо имрӯз ҳайати эҷодии барнома доир ба рӯйдоду чорабиниҳои варзишии ҳафтаи гузаштаи кишвар бо навору аксҳо ё ҳадди ақал маълумот оид ба баргузории онҳо ба ҳадди имкон шуморо огаҳ месозем. дар студия бо шумо ман Фаридун Сафарзода. пас биёед ба сархати гузоришҳо назаре меандозему, пас он барномаро идома медиҳем. пас аз 2 ҳафтаи танаффус бозиҳои даври 24-уми лигаи олии футболи мамлакат баргузор гардид. дар ноҳияи кушониён дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ аз риштаи гимнастикаи бадаи 400 варзишгар ҳунарнамоӣ карда беҳтаринҳо бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардиданд. сорокампания қаҳрамони ҷоми тоҷикистон 2021 оид ба футзал. бозиҳои аввали марҳилаи ниманиҳоии ҷоми тоҷикистон 2021 доир гардид. баргузории мусобиқаи ҷудо миёни наврасону ҷавонон дар толори муассисаи давлатии марказии ҷумҳуриявии тайёрии олимпии дастаҳои мунтахаб. пас аз 2 ҳафтаи танаффус бозиҳои даври 24-уми лигаи олии футболи мамлакат ҳафтаи гузашта рӯзҳои 3 ва 4 ноябр баргузор гардид. дар ин вохӯриҳо мо шоҳиди голҳои ҷолиб, оморҳо ва дигар натиҷаҳо шудем. шаҳри бештари ҳамаи бозиҳо дар гузориши навбатии барнома. дастаи истиқлоли шаҳри душанбе дар бозии марказии даври 24-уми лигаи олии футболи тоҷикистон рӯзи 3 ноябр бо бошгоҳи клуби марказии варзиши артиш бо ҳузури 550 нафар тамошобин дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе андари майдони рақобат шуд. бозӣ бо натиҷаи 3-1 ба фоидаи дастаи истиқлол хотима ёфт. дидори ин ду бошгоҳи шаҳри душанбе оморҳои аҷибро сабт кард. дар дақиқаи 6-уми бозӣ легионери бошгоҳи истиқлол голи 850-уми тими истиқлолро дар лигаи олии футболи тоҷикистон ба самар расонид. дастаи клуби марказии варзиши артиш пас аз 12 бозиҳои бебохт мувоҷиҳи шикаст шуд. дигар голҳоро дар вохӯрии дастаҳо Андрей Мишенко, Шервони Мабадшоев ва Шарафҷон Солеҳов ба самар расониданд. пас аз ин ғалаба тими истиқлол мавқеи худро дар ҷадвали лигаи олии мамлакат тақвият бахшида бо ба даст овардани 55 имтиёз ҳамоно садрнишин мебошад. дар рақобати даври 24-уми чемпионати тоҷикистон миёни дастаҳои лигаи олӣ ду дастаи суғдзамин Истаравшан ва Хуҷанд дар ҳузури 7300 нафар тамошобин андари майдони рақобат шуданд. вохӯрии дастаҳо дар шаҳри Истаравшан баргузор шуда бо натиҷаи 2-1 ба фоидаи футболбозони шаҳри Хуҷанд ба анҷом расид. сараввал ба мизбонон муяссар шуд ки дар охирҳои қисми аввали бозӣ бо голизадаи Шаҳзодҷон Маъмурҷонов пешгом гарданд, аммо 2 дақиқа пас Комрон Турсунов аз ҳайати дастаи Хуҷанд натиҷаро мусовӣ кард ва бо ҳамин натиҷа дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар пайти дуюми бозӣ шогирдони Рустам Хоҷаев бартарӣ нишон дода дар дақиқаи 62-юми бозӣ бо голи зебои ба самар расонидаи Олимҷон Каримов аз зарбаи ҷаримавӣ натиҷаро ба нафъи худ карданд. бо ҳамин натиҷа вохӯрии дастаҳо ба анҷом расид ва беҳтарин бозингари вохӯрӣ Олимҷон Каримов аз ҳайати дастаи Хуҷанд интихоб гардид.
дар ноҳияи кӯшонёни вилояти Хатлон ҳафтаи гузашта чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба гимнастикаи бадеӣ миёни 400 нафар наврасу ҷавон баргузор гардид. Шаҳри бештар аз ноҳияи кӯшонён манзуратон мегардад. давоми 2 рӯз дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 14-и ноҳияи кӯшонён миёни 400 нафар наврасону ҷавонони солҳои таваллудашон 2003-2008 чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон аз риштаи гимнастикаи бадеӣ мусобиқа барпо гардид. мусобиқа давоми 2 рӯз дар шакли ҳам алоҳида ва ҳам dastavî ҷараён гирифт. риштаи гимнастикаи бадеӣ ва варзишӣ дар ҳудуди ҷумҳурӣ давоми чанд соли охир дар ҳоли инкишоф буда, дар шаҳрҳои Хуҷанду Душанбе ва вилояти Хатлон ҳаводорони зиёд дорад ва онҳо аллакай пас аз тамринҳои зиёд амалҳои ғайриоддӣ ва ҷолиберо иҷро мекунанд. дар мусобиқаи имрӯза Муслимаи Бобохон намояндаи шаҳри Бохтар бо амалҳои ҷолиби хеш ҳамаро ҳайрон кард. من مسلمه باباخان از شهر بختار طول 8 سال است که در گیمناستیکای بدنی مشغولم. من در بسیار مسابقه ها اشتراک کردم و جایهای نمونه اشغال شدم. من میخواهم از تاجیکستان خودمان بیرون برآمده پرچم تاجیکستان خودمان را بلند بردارم. من از نمود خودروستوینی گیمناستیکا در اینجا برآمد کرده شدم. намуди варзиши гимнастикаи бадеӣ аз риштаҳои варзиши олимпӣ буда аз ҳар як варзишгаре ки дар ин намуди варзиш машқварзӣ мекунад истеъдоди баланд ва майлу рағбати беандозаро тақозо менамояд. ҳадаф аз баргузории мусобиқаи мазкур ин кашфи чеҳраҳои нави ин риштаи варзиш ва ҷалби онҳо ба гимнастикаи варзиши арзиёбӣ гардид. дар фарҷоми мусобиқа ба беҳтаринҳо медалу ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ аз тарафи масъулини мусобиқа тақдим карда шуд. тавре дар барномаҳои қаблӣ иттилоъ дода будем бо мақсади муайян намудани дастаи мунтахаби кишвар оид ба гӯштини тарзи озод дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон байни наврасони муассисаҳои тайёрии варзишии ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ин риштаи варзиш баргузор шуда беҳтарин варзишгарон дар вазнҳои гуногун муайян ва қадршиносӣ шуданд. мусобиқаи номбурда бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон ва 27-мин солгарди рӯзи Конститутсияи мамлакат дар шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон байни наврасони солҳои таваллуди 2004-2006 баргузор шуд. мусобиқа бо ташаббуси Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши мамлакат роҳандозӣ ва беҳтаринҳо барои иштирок дар дигар мусобиқаҳои сатҳи бонуфуз муайян карда шуданд. мусобиқаи мазкур бо баргузории майдондориҳои ниҳоӣ ба анҷом расида дар ҷамъбаст варзишгарон дар вазнҳои гуногун ба таври инфиродӣ ва аз рӯи натиҷаи dastavî муайян ва аз ҷониби масъулини Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши мамлакат бо нишону диплом қадршиносӣ карда шуданд. бо мақсади дар сатҳи баланд истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар ҳамин замина иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи баландкӯҳи Муъминободи вилояти Хатлон ба рушди намудҳои гуногуни варзиш аҳамияти махсус зоҳир карда мешавад. дар деҳаи яккачинори ҷамоати деҳоти Лангари ноҳияи Муъминобод аз ҷониби оилаи Маҷиддуфо як зумра иншооти хизматрасонӣ аз ҷумла баҳри машқу тамрини сокинони деҳоти мазкур ва гузаронидани мусобиқаҳо майдончаи футбол ва бозии кӯдакон бунёд карда шуд. зимни ифтитоҳи майдончаи варзишӣ ки дар деҳаи дурдасти ноҳияи Муъминобод мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт, таъкид шуд ки дар оянда дар ин мавзеи хушбоду ҳаво аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ бунёди боз як толори варзишӣ ба нақша гирифта шуда сохта мешавад. сиёсати пешгирифтаи сарвари муаззами миллат аст ки дар ҳар як деҳот ки дар он зиёда аз 100 нафар зиндагонӣ мекунанд бояд бунгоҳи тиббӣ ва дигар иншоотҳое ки барои халқ хизмат мекунад бояд бошад. мо ин гуфтаҳоро ба инобат гирифта дар деҳаи яккачинор ҷамоат деҳоти Лангари ноҳияи Муъминобод бунгоҳи тиббӣ, майдончаи варзишӣ ва дигар иншоотҳо сохта ба истифода додем ки мақсади аслии мо ҳам ин аст ки яъне ҷавонон барои бад нараванд, ба дигар роҳҳо нараванд ва омада дар майдончаи варзишӣ ба варзиш машғул шаванд. иншооти мазкур дар як мавзеи бекорхобида ва сангулоқ бунёд шуда ба як макони зебову назаррабо мубаддал гардид.
сокинони ҷамоати мазкур иброз доштанд ки дар шароити кӯҳистон бунёди чунин як майдончаи варзишӣ орзуи деринаи сокинон буда минбаъд наврасону ҷавонон ба таври васеъ ба машқу тамрин ҷалб карда мешаванд. бахшида ба 27-мин солгарди Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе рӯзи 6 ноябр мусобиқаи кушоди дохилии мактабӣ оид ба варзиши сабук гузаронида шуд. дар мусобиқаи мазкур шумораи зиёди писарону духтарон ширкат варзида ба намудҳои найзапартоӣ, давидан, гулӯлапартоӣ, гурзпартоӣ миёни ҳам сабқат карданд. аз мушоҳидаҳо аён шуд ки бештари иштирокчиён ба ҷаҳидан ва гулӯлапартоӣ мароғ зоҳир мекунанд. ҳайати доварон низ ба ҳар як иштирокчӣ аз рӯи қобилияташ имтиёзи заруриро муносиб дониста ғолибонро муайян карданд ва дар парҷом онҳо бо медалу ифтихорномаҳо қадрдонӣ шуданд. Я заняла первое место на городских соревнованиях по легкой атлетике. Бежала дистанцию 400 метров. Пробежала очень хорошо. В дальнейшем я планирую улучшать свои результаты и представлять Таджикистан на международной арене. футсалбозони дастаи сорокампания бо шикаст додани Сипар ҷоми Тоҷикистонро ба даст оварданд. бозии дастаҳо рӯзи 7 ноябр дар маҷмӯаи варзишии Кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки 1000 нафар тамошогар баргузор гардид. соли 2021 барои футсалбозони тими Соро соли бобарор ба шумор мерафт, зеро онҳо бар ҳарифи асосии худ дастаи Сипар дар ҳама финалҳо пирӯзӣ ба даст оварданд. рӯзи 7 ноябр дар доираи бозиҳои ҷоми Тоҷикистон 2021 оид ба футзал ҳарду даста дар даври ниҳоӣ андари майдони рақобат шуданд. бозӣ дар маҷмӯаи варзишии Кумитаи андоз доир гардида бо натиҷаи 4-2 ба нафъи мизбонон хотима ёфт. нахуст ба футсалбозони тими Сипар муяссар шуд ки ҳисоби бозиро бо голи задаи Умед Қузиев боз кунанд, аммо чун бозиҳои пешина дастаҳо зуд ба назди дарвозаи якдигар ҳуҷум мекарданду аз ҳайати дастаи Соро Файзали Сардоров натиҷаро баробар кард. дар идомаи бозӣ дар дақиқаи 22 Рустам Ҳамидов дастаи Сипарро дар ҳисоб пешгом кард. ин хурсандии футболбозони дастаи Сипар танҳо 6 дақиқа идома кард, зеро дар дақиқаи 28 Бахтиёр Солиев натиҷаро мусовӣ кард. душанбегиҳо дар идома 2 голи дигар ба дарвозаи хуҷандиҳо ба самар расонида натиҷаро 4-2 карданд. голҳоро Муҳаммад Шарипов ва Файзали Сардоров ба самар расониданд. шогирдони Пайра Воҳидов пас аз дарёфти суперҷоми кишвар, ҷоми лигаи касбии футзал ва ҳамакнун ҷоми Тоҷикистон оид ба футзалро дар соли 2021 ба даст оварданд. дар маросими супоридани ҷоизаҳо ба ғолибони мусобиқа ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷуразода, директори лигаи футболи кӯдакону наврасони кишвар Увайдо Давлатбеков ва роҳбари лигаи футболи бонувони Тоҷикистон Абдулло Соқиев ширкат варзиданд. ёдовар мешавем ки фонди умумии ҷоизаи ҷоми Тоҷикистон 10,000 сомониро ташкил медиҳад. барандаи ҷоми Тоҷикистон соҳиби 7,000 сомонӣ мегардад. иштирокчии бозии ниҳоӣ бо 3,000 сомонӣ қадрдонӣ мешавад. футзалбозони дастаи сорокампания барандаи феълии ҷоми мамлакат маҳсуб мешаванд. бинандаи азиз, дар бахши хабаррезаи барнома шумо аз дигар чорабиниҳои варзишии манотиқи гуногуни кишвар ба таври ихҷам ва аксу маълумот оид ба баргузории онҳо огаҳ мешавед. пас ин бахши барномаро пайгирӣ мекунем.
дар бахши рушди варзиш имрӯз мо ҳайати эҷодӣ барнома оид бар рушду равнақи риштаи шотокан карате доскиф дар деҳаи харангони ноҳияи варзоб маълумот медиҳем. То имрӯз наврасону ҷавонони ин деҳ ба гирифтани дастовардҳои назаррас ноил гардиданд ва дар мусобиқаҳои дохили кишвар ва берун аз кишвар ба гирифтани дастовардҳо ноил гардиданд. гузориши навбатии моро аз ноҳияи варзоб пайгир бошед. дар деҳаи харангони ноҳияи варзоб ҷавонону наврасон ва ҳатто як гурӯҳ духтарон ба риштаи варзиши шотокан карате доскиф мароғ зоҳир карда мудом дар пайи тамрину машқварзӣ мебошанд. риштаи карате-до яке аз риштаҳои варзиши олимпӣ буда дар кишвари маҳбуби мо тоҷикистон рӯз то рӯз дар ҳоли инкишоф аст. дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 28 ба номи Заранг Сулаймонови деҳаи харангон толори махсуси рушди шотокан карате доскифи ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунад. наврасону ҷавонони ин ноҳия ба ин намуди варзиш таваҷҷӯҳи хоса доранд ва ҳар рӯз дар ду баст ба тамринҳо машғул мешаванд. дастпарварони толор борҳо дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва берун аз кишвар баромад карда ба гирифтани зинаҳои ифтихорӣ мушарраф гардиданд. қобили зикр аст ки дар толори номбурда зиёда аз 115 нафар варзишгар ба тамринҳо фаро гирифта шуданд. ҳарчанд толор на он қадар замонавӣ бошад ҳам, лек варзишгарони толор аз таҳти дил ба ин намуди варзиш машғул шуда ва дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. яке аз чунин номоварони толори мазкур Бузургмеҳр Мирзозода маҳсуб мешавад, ки давоми 10 сол аз рӯи намуди варзиши шотокан карате доскиф машқварзӣ карда ба дастовардҳои намоён сазовор шудааст. шотокан каратедо касби интихоб кардаи мо мебошад ва мо бо ҳамроҳии шогирдон тамрин дида барои бардоштани парчами миллат саъю кӯшиши худро анҷом мерасонем. ба дигарон гуфтанӣ ҳастам, ки вақти худро дар холигӣ истифода набаранд, омада ба варзиш машғул шаванд, чунки варзиш гарави саломатӣ мебошад. бинандагони гиромӣ, инҳо буданд он ҳама хабару гузоришҳое ки ҳафтаи гузашта рақам хӯрданд. агар аз рӯйдодҳои навини варзиши кишвар бохабар шудан хоҳед, пас барномаи моро пайгирӣ намоед. тамошобинони гиромӣ, агар дар шаҳру ноҳияи шумо ягон чорабинии варзишӣ доир мегардад, пас онро ба мо фиристед. мо онро дар барномаи хеш намоиш хоҳем дод. ин буд фарҷоми барномаи ҳафтаи варзиш. то барномаҳои дигар саломату муваффақ ба дӯстдори варзиш боқӣ бимонед. хайр.